як рӯз қабл аз бозии финалии ҷоми ҷаҳон 2018 ҳар ду тим омодагии худро дар майдонҳои тамринии назди варзишгоҳи лужникии Москав доир намуданд. Мунтахаби футболи Фаронса, ки аз аввал яке аз муддаёни аслӣ шумурда мешуд, бо ҳайати пурра ба машқу тамрин фаро гирифта шуд. Дастаи Диде Дешам аллакай як дафъа 2 сол қабл дар финали ҷоми Аврупо дучори боғ шуда буд. Ба ин хотир дар сурати мағлубият зарбаи сахте ба футболбозони навтулӯи Фаронса хоҳад буд. Сармураббии тим Диде Дешам, ки охирин маротиба бо ин даста соли 1998 ғолиби ҷоми ҷаҳон шуда буд, хуб дарк мекунад ки ин бозӣ барои ӯ ва дастпарваронаш чӣ аҳамияте дорад. Сегонаи хати ҳамлаи ин даста Килиан Мбаппе, Оливье Жиру ва Антуан Гризман дар ин мусобиқот ҳоло ҳамтон надоранд, аммо бозӣ кардан барои онҳо муқобили дифоъгарони Хорватия мушкил хоҳад буд. охирин тамрини тими мунтахаби Фаронса қабл аз финали ҷоми ҷаҳон 2018 дар варзишгоҳи лужникӣ баргузор мешавад ва бояд бигӯем ки ин финал барои тамоми мардуми Фаронса ва ҳайати бозингарон бисёр ҳам муҳим аст, зеро дастаи Диде Дешам 2 сол қабл дар ҷоми Аврупо дар финали мусобиқот аз тими мунтахаби Португалия шикаст хӯрда буд ва дар 2 соли охир ин дуюмин финал барои онҳо ба ҳисоб хоҳад рафт. дастаи мунтахаби Хорватия бошад бо Лука Модричу, Марио Манжукич ва Иван Ракитичу Перишич беҳтарин будани худро исбот намуд. ғолибият барои ин дастаи Аврупо дар ҷоми ҷаҳон қаҳрамонӣ барои миллати Хорватия хоҳад буд, зеро ин мамлакати ҷавон, ки соли 1991 истиқлолият ба даст оварда буд, дар ин мусобиқот бо сари баланд баромад намуд. дар давоми 28 сол онҳо як дафъа барандаи медали биринҷӣ дар ҷоми ҷаҳон шудаву 2 дафъа дар марҳилаи гурӯҳӣ ҳунарнамоӣ карданд, аммо насли нави Хорватия то ба финали мусобиқоти муҳташам роҳ ёфт, ки назирашро таърихи футболи ин мамлакат ёд надорад. барои Златко Даличи 51 сола фаъолият дар чунин мусобиқот таҷрибаи аввалин буда, дар давоми як соли корӣ дар тими миллӣ беҳтарин натиҷаро нишон додааст, ки то ҳол ягон мураббӣ қаблии ин даста накарда буд. вақт шоҳид аст, ки кадом даста дар бозии сол муваффақ мешавад. пешгӯӣ ҳам дар ин набард осон нахоҳад буд. финали ҷоми ҷаҳон 2018 бозии ду абардастаи Аврупо, Фаронса ва Хорватия аст. кадоме аз ин дастаҳо ғолиб мешавад, ҳатман дар финал тамошо хоҳем кард. бозии ин дастаҳо дар ҷоми ҷаҳон 2018 қобили таҳсин буд, зеро онҳо яке аз дастаҳои пурқувват ва муддаиро дар рақобатҳои плей-офф мағлуб карда то ба финал расиданд.